салом алейкум духтарако созаин хубаин духтаракои хушрӯ турецки платишкоя нигоҳ кунед чиқа хушрӯ ка джинса кати поянаш хали фатача бурне нархаш 250 сомон буде ҳози боша 100 сомон ай 70% зиёд даже аксия ани трекача бинед 400 сомон буде ҳози бошад 150 сомон шдаге на брукчашай костюмчашай ва футболкачаш тоза турки оригинал качестве борхушрай ята дута сетаи мондаге хулас арзон шуде то охири видео тамошо кунем видео давом дорад ана иш боша дӯстони азиз тройкача ҳай 300 сомон буда чанд сом 100 сомон 100 сомон 150 сомон видео мон шуд айта что такое одиночки двоечки на двоечки нигоҳ кунед чихе рубашкачаи хушрӯ дора качи брюки джинс иш чанд сом 150 сомон нерам хай нишон дадем 150 сомон размеро кам мондаге то охири видеоро тамошо кунем чизои дар коритон аҷа харидор кунем мағоза маҳкам шудаге ба ҳам хотир 50-60-70% тахфифай духтаракои хушро не двойкачара бинед ай нархи худаш бовар кунем чанд баробар арзон 180 сомон будаи туркияи ҳози боша аксия кати 70 сомон шудаге чанд намуде будаҷи дига намудашо нишон метим ай чанд размер ҳаст ҳозирашда баъда не киртаи бачагонара бинед 200 сомон буд чанд сом 70 сомон шудаи бовар мекунед аҷоибот хушре рубашка барои бачако клетка аҷоиб фасонак новинкан хулоса двоечка ҳам 70 сомон ай 70 сомон ёбидед духтаро иам двойка буд ина 70 сомон дӯстони азиз ҳол беста и двойка будай и двойка таганги ҳо нишон дадам ай аввал нишон дадам ки двойка шортикшкатия туркия хулас нигоҳ кунед то видеоро охирошо тамошо кардан гирем нархҳои аксиони бисёрай шок духтаракои хушрӯ 350 сомона двойка нигоҳ кунед чихе хушрӯчаакай нархаш аксиони 100 сомон шудаге бовар мекунед ина бинед анаиш боди ай дӯстони азиз аҷоибот хушрӯай не болош кати балироча костюмча дора барои духтаракои калон ирам аксия кати 100 сомон кардаган бовар мекунед гӯё ки бесум аниша бинед ва пиша необычный брукчашам бинед хеле классики меган чихе меган ҳамун хеле хулоса моделҳои фасони бои аксиони шудаге дӯстони азиз иам 100 сомон ай подросткови размероям ваҳ духтаро подросткови размеро 100 сомон ин юбкача кати рубашкая юбкача кати рубашкаша ида тана бад аҷоибот хушра инам аксия кати 100 сомон кардаган ини бодиам бинед бо хеле кашлёкчаак дора кашлёкчааш соқа худаш 100 сомон ай лекин ё кати бодиш 100 сомон метиҳанд мана савдои хонагии хулоса мағозашона маҳкам кардаган нархошона аксионӣ кардаган ира бинед духтаро ма ҳами хадам оранҷевича доштикума гирифта будам 100 сомон ма духтарам да гирифтагим хушра то ҳозе ҳастай ам qaки майда шуда бовар кардам қашутагим ягон чи нашуда 100 сомон бурукшам качества духтаро ам қа хушроя ки ба дараҷаш олиш мақсад аё кам мондаги ҳозе ҷига дама дидесам бо ҳастаю даседонаи мондаги успет кунен ки тамом нашаванд инстаграмшон мондаги модни ребёнок даромада обуначи инстаграмшон шави ватсапшонда фармоиш ден дӯстони азиз нигоҳ кунед чихе тройкачаи хушрӯи 280 сомонара 150 сомон кардаган айболош хе ба филм чизе айтагам дора бо нигоҳ кунед як футболкача дига айтаг дора ба айболош бони хеле капшондор куртача дорад ва брюки джинс дорад 150 сомона серьёзно нигоҳ кунед чихе нархҳои аксиони ай дӯстони азиз успет кунед ки ҳам хеле аксия ҳар рӯза ҳар моҳ намешавад гоҳ мешавад размеракошон кам мондагиай иям тройка иам 150 и хушрӯги тройкара бидин дӯстони азиз 150 сомон ҳатто дар туркия хеле нархҳо бовар кунед намеиста ва духтароира бидин чи хушрӯча костюмча кати футболкача ва брюки джинсаш дӯстони азиз 150 сомон нархҳо ду баробар арзон як баробар не гӯё ки бесум дӯстони азиз анаи сумкачаҳои тренда медонед то 250 сомона мефурӯшанд лекин дар модни ребёнок 100 сомона дута рангай сиёҳ ва сурх на дӯстдорони ранги сурх ин барои шумо сердцачаакай нигоҳ кунед чихе хушрӯ необычный бадай ина кассе дар корай 100 сомон нархи аксия духтарако дӯстони азиз нигоҳ кунед чихе двойкои хушрӯтон овардай модни ребёнок ё модели наван рубашкашам боз нишон метем ин шортикчашай ай чанд сола то чанд солаи размер размерашон показ ай 100 то 150 ай 100-150 баъзе одамон медонам баъзеш не солқати гап задан ай солқати гӯям вақти мефаҳмам хоб солқати агар дар кор бошад нависаем ватсапшонда 136 аллакай 5 сола гудак да мешад даже калонтара ира бинед хушрӯ чай духтаро нархш чанде
150 сомон моделои нав двойкача. Подписчикои азиз, агар дар кортон боша заказ кунем рӯятон мекунам. Дӯстони азиз, анаи шарфакора бинен чӣ хел фасонака як дунё намудай. WhatsApp-шон нависем бо шумо дар ҷои сурат мепартоян. 100 сомон нархшо. 80 сомон будай нархш. Дӯстони азиз, як дунё ранг дорад. Чизе ки дар сурат диден. Мақсад ҳам хеле гатовиш. Ишам чӣ хел хушбака. На дӯстдорони ранги сиёҳ ин барои шумо ҳай. Баъд мегиндоршум 7 подписчикои азиз нигоҳ кунед. Иш дигар нарх ҳам нарх. 6 сомон. Иш 60 сомон будай. 60 сомон 80 сомон. Шарфакои необычный. Доставка хоҳем, доставка доран 60 сомон 80 сомон. Ина тренди Instagram. Дӯстони азиз, бисёри ҳами шарфҳоро мепурсиданд. Рости шарфҳои бофта мегуфтанд чи ба апа ба навор намегиред? Ман намедонистам ӯ чиай. Да корвон да ҷо будай 100 сомон, 100 сомон будай. То есть ё бошан аксия кардиян 50 сомон? 55 сомон будай да ё нигоҳ кунед духтаро. Амбре будай дӯстони азиз, баъд леонай материалошон хеле тобистона вариант хулоса. Сабукакай сар яъне арақ намекна барои румолбандиам, барои таги қуртуми бастагиам хулоса беҳад хушрӯ. Нархиш аксия 50 сомон. 55 сомон то есть бахшиш 5 сомон дига эсои ман наравад духтаро ина 55 сомон. Подписчикои азиз, нигоҳ кунед бо шарфҳои кепкагӣ омадай барои ними напротив офтоб. Нигоҳ кунед ҳам хушрӯй. Ира мекунен рутон соя ҳак. Дигар ҳоҷат ба SPF дигар нест. Нархҳои иёрам 55 сомон ду рангш мондагиай мақсад. Лекин дора ҳозираш да боранадичи. Ина каср дар кори марҳамат успет кунед. Тамом нашава бигӯен тамом карден па 55 сомон дӯстони азиз. Ина сурати моделам мондагиам дар рӯи экран. Бинед чӣ хел хушрӯ месада сара. Дӯстони азиз, боз як грандиозни аксияи дигар дар анамхели шляпаи напротив офтоб да ҳама ҷо 70 сомон оригиналаш, лекин дар модни ребёнок 25 сомон бовар мекунед. Касе дута мехара ба доставка рӯй мекунад. Доставка дохили шаҳр 20 сомон ай духтарако. Ё аҷоиб хушрай. Ё оригинал бе оригинал дора бисёриҳо медонена. Ман шахсан худам да духтараком гирифтам. Бовар кунед ҳар рӯза истифода мекунам, мегӯям хато намекунем. Хушрӯай. Хушрӯи бадай хушрӯ нест. Ай хушрӯда бадтар. Ира бирин духтараком. Размеро мақсад хеле мешавад. Аз кӯдакои 4-5 сола то кӯдакои синфи 4-5 мешавад. Хулоса нархи грандиозни 25 сомонӣ. ой iPhone 14 Pro Max 15 Pro Max дор барои шумо анамхели чихолчои ёфтам. нигоҳ кунед чихел хушрӯакай. Бо ранги сумкача инҷа бо вай дорад. Кифтонда мегирен ё ки гардантонда мегирен. Не барои ягон визиткай, паспортай, картаҳай. Ане хеле кашилукча дора, ҳам хушрӯ удобни. Ягон ҷо мере як сумкаи буз балар қати намегирево. Анҷа сумчата мемони, қати кашва карточкату. Хулоса ягон чиз дигар та мемони ба ҳазир метони брай. Нархиш дӯстони азиз 100 сомонай. 14 Pro Max 15 Pro Max да меша ду донаи мондаги, ду донаи мондай. Касе успет кард, ана хеле кашилукча, ва чихоли кашилук дор аст хулас.